گفت که انا خیلی کار شد، من زدم، سوید موندم، پیستولیت موندم در کلم، بروک ما کشیدم. گفتن اگر به کلا نمیگیری وای میکنیم، تا اگر مثلا به کلا نمیگیری اتو اوچته مثلا میکشیم خواهرت قطعی. من مجبور شدم گفتم به کلا گیر. санаи 6 июли соли равон дар ноҳияи Варзоб ҷинояти мудҳиш рӯй дода. соҳибкори ҷавон Шӯҳрат Ғолибови 25 сола ва ҷияни 14 солааш Исломиддинро ба таври ваҳшиёна бо табар зада куштанд. дар ин ҷинояти вазнин Алиҷон Ализода номнавраси 15 соларо гумонбар медонанд. имрӯз ба студияи Оилатиҷӣ падари Алиҷон ташриф овардааст. ӯ мегӯяд писараш ба куштори Шӯҳрат Ғолибов ягон алоқамандӣ надорад, вале аз камбағалию бесоҳибиаш истифода бурда зӯран гуноҳи накардаашро ба гардани ӯ бор карданд. барои чӣ маҳз ҳеҷ касро неву писари ноболиғи шуморо ба ҳамин кор муттаҳам дониста бошанд? писари ноболиғи ман рӯзи панҷум, рӯзи ҷумъа айбоғ мебиёяд бега. дар ин дача медорад ки 4 нафар қатъи шӯрат разбор доранд. рости гап бачи ман нагуфт ки дар бораи чӣ ё разбор доранд, дар бораи вайша ман намедонам. ва як бача ба ном Акбар ана шӯрата кашида даруни хона медурора, се каси дигарашам медуроянд. дар хона бо бачаки майдак 14 сола шита телевизор тамошо карда буда, ё медуроранд, якти дигараш партношка метиҳад, шӯрат меғалта, баъд ба корд дар дасти ҳамун Акбар ба корд мезана. писари ман аз берун истодагӣ дар ин телевизор нигоҳ мекунад. ҳамун бачае ки ҳоли номаша намедонаву забонаш мегарда, ҳавай аз телевизор мебина бачи мана, исм мегӯяд ки бачи ман мегуреза, ба ҳамун дари боло мегуреза, тарафи балинсои нав сохт, беморхонаи нав, ҳамун тараф мегуреза, ҳамҷо дар байни алафҳо буҷо меша. баъд 15-20 минут ҳамҷо мешина, мехеза айҷош, нигоҳ мекунад ки хайр нестанд ин бачаҳо, фуромада рафтем. баъд мебиёяд, нигоҳ карда мебиёяд ки хайр бачаҳо нестанд. мебиёяд ҳамун линчиша мегирад, ба ҳамун пеши ҳамун дача копуркаи мошингузара, ҳамун болои ҳамун копуркати ҳамин сари шаст мегурезад ба тарафи хона. баъдан баъди ба хона омадан ба шумо ба модараш ҳеҷ чиз намегӯяд дар бораи куштори Шӯҳрат? ягон гап намегӯяд. дар ахбори вазорати корҳои дохилӣ мо тамошо кардем ки Алиҷон чӣ хел рафта куштани Шӯҳрат, чӣ хел либоси ӯро пӯшидан, ҳамаашро нишон додааст. ва шумо гуфтед ки ҳоло ӯ гуфтааст ки Шӯҳрат ва ҳамон писарбачаи ноболиғро ӯ нею 3 нафар Акбар, Усмон ва Ҳабиб куштанд. 4 нафар, якташ номашро намедонад, 4 нафаро номашро намедонад. забонаш мегараша. ва ӯ кай ҳамин маълумотҳоро ба шумо дод? Яъне аммо як рӯзи сешанбе буд, моро фарёд кард следовател ки биёе пеши бачатон, муфаттиш гуфт ки пеши бачат медуроӣ. хайр ман гуфтам чӯ иқа вақт намондӣ, ман пеши бачам дорам. ба худам гуфтам дар аддилам буд, намондетон бачамро бинам, қатиш гап занам, иҷодам мисол чанд рӯз шуд маҳкамаи намемонӣ, чӯ яку якбора мисол хайр гуфт ки вай корай, гуфт мерӣ мебинӣ бачат. омадам инҷа ки инҷа дар адвокат омади дар ҳаминҷа ҳар дута адвокат гирифтагим, ино ҳараш ай фирман. ана директори мактаб мояй худи ҳамон ки муфаттиш. баъд дуромадем 5 кас 6 кас 5 кас дуромадем. хайр онҷо ҳуҷҷатҳоро ҳамаро гирифтан, вай кардан, бо савол ҷавоб кардан. ба ҳамонҷо бачам гуфт ки ман гуфт накардем ин кора. ба ман гуфтам охи бача чӣ хел накардӣ ки ҳама ҳуҷҷатҳо тайёра? гуфт ки мана бачам додо мегӯяд.
дода гуфт ино мана маҷбур дар кайли ман бор кардам. Чӣ хеле дар кайли ту маҷбур бор мекунам? Гуфт ки хеле кор шуд, мана задам, свет мондан, пистолет мондан дар калам, бурукама кашидам. Гуфтан агар ба кала намегирӣ вай мекунем, агар мисол ба кала намегирӣ ото учта мисол мекушем хоҳарат қатӣ. Ман маҷбур шудам, гуфт ба кала гирифтам. дар навбари вазорати корҳои дохилӣ Алиҷон тафсилоти куштори Шӯҳратро ба пуррагӣ нақл кардааст ва агар ӯ қотил набошад, пас аз куҷо медонад ки Шӯҳратро чӣ гуна куштанд, куштори Шӯҳрат чӣ гуна шуд? вақте ки бачи мана пеш ай навор гирифтан, ана муфаттиш бо ҳамроҳии як корманди варзоб, ҳарду ҳамино писари мана нишон медиҳанд ки ту чӣ хеле кушти, чӣ хеле ба тавар задӣ, чӣ хеле дар одеёл печондӣ, ба куҷо кашола карда бурдӣ. Ҳамино нишон медиҳанд дар бачи ман. Вақте ки дар бачи ман нишон медиҳанд, баъд мегиранд мебарандш одеял, пага саҳар муфаттиш бо кормандои ҳамун малиса мегиранд мебарандш ҷои ҳамун ҳодиса. Вақте ҷои ҳамун ҳодиса мебаранд, баъд ба навор мегиранд ки ана хеле задак, ана хеле куш, ана хеле одеёлро печонд, ана хеле кашид бурд дар дарё партофт. Метавонед гуфта айни ҳол дар чӣ ҳол қарор дорад? Ҳамин яъне кори шумо то куҷо рафт? Гуфтед ки кори мо ҳозир дар прокуратураи генералияй яки ҳишка кора набурсодай, кор ҳамита хоб. Бачи ман дар сезон маҳкам, бачи ноболиғ. ва мақсади шумо, яъне шумо чӣ мехоҳед, чӣ матлаб доред? Ман мақсади ман ба ин ҷо омадан ин аст ки ҳақиқатамро мехоҳам. Бояд ҳақиқат бошад. Ҳақиқат боша. Ман аввал аз муҳтарам ҷаноби олӣ Имомалӣ Раҳмон, баъдан аз прокуратураи генералии ҷумҳурӣ Раҳмон Юсуф Аҳмадзод эҳтиромона хоҳиш мекунам ки қатолони аслии Шӯҳрат ва Исломиддинро ёбанд ва писари ноболиғи маро, ки ба ин куштор даст надорад, аз паси панҷара раҳо кунанд. Ташаккур барои суҳбат ва мо боварӣ дорем ки кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҳатман қотилони аслиро пайдо мекунанд.